ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарони гироми қадр, имрӯз дар бораи мавлуди пайғамбарамон ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам каме ҳам бошад барои шумо маълумот медиҳам. محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله. мавлуд чун рӯзи таваллуди пайғамбарамон ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар миёни мусалмонон паҳн шудааст. мавлуд дар бораи зиндагии ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам суҳбат кардан аст. мо ҳам тасмим гирифтем ки дар бораи таваллуди пайғамбарамон ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам каме ҳам бошад барои шумо маълумот диҳем. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للهداع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا бале дӯстони азиз, мавлуд 12 рабиулаввали соли 571 30 ноябри соли 2017. мавлуд чун рӯзи таваллуди расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар миёни мусалмонон паҳн шудааст. мавлуд дар бораи зиндагии расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам суҳбат кардан аст, ояту салавоту ғазал хондан аст. дар чорабинии мавлуди давраи фотимиҳо танҳо ходимони давлатӣ иштирок мекарданд. фотимиҳо рӯзи таваллуди ҳазрати фотимаро радиаллоҳу анҳ духтари расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам низ чун мавлуд ҷашн мегирифтанд. маросими мавлуд бори аввал аз тарафи бузургони аҳли суннат соли 604 ҳиҷрӣ бо сардори салоҳиддини айюбӣ ҷашн гирифта шудааст. дар ин маросим тамоми мардум иштирок намуданд. олимон даъват шуданд ва зиндагиномаи расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро барои мардум қироат намуданд. баъдан маросими мавлуд дар маккаю мадина низ равнақ ёфт. дар империяи усмониҳо низ ҷашни мавлуд ҷойи хосаеро касб карда буд. бори аввал соли 1558 аз ҷониби муроди сеюм қайд карда шуд. дар аввали маросими мавлуд тиловати қуръон, баъд аз он амри маъруф ва зиндагии расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам нақл карда мешавад. яке аз нишонаҳои мавлуд кардан нишон додани дӯстдорӣ аст. рӯзи таваллуди расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам барои аҳли башар рӯзи хайр ба ҳисоб меравад. тибқи баъзе ривоятҳо аз даҳони шайх пурдил ҳам шунида будам ки аллоҳ таоло ҷалла ҷалолаҳу ба абу толиб ба хотири қурбонӣ кардан дар рӯзи таваллуди ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам оташи дузахро барояш дар рӯзи душанбе каме сабук мегардонад. худ қазоват кунед ки агар мо чун мусалмон ба хотири ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам чунин иқдомеро пеша гирем, пас аз савоб маҳрум нахоҳем монд. зеро ҳабибуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро ёд мекунему ба аллоҳ таоло ҷалла ҷалолаҳу ҳамд мекунем ки бо мо неъмати банда шудан ба ӯ ҷалла ҷалолаҳу ва уммат шудан ба расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро эҳсон намудааст. ба аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу ки соҳиби қудрати беохир аст қасам ёд мекунам ки ҳар нафаре аз шумо маро аз падар, фарзандони худ ва тамоми башар зиёдтар дӯст надорад, имондор ҳисоб намеёбад. бухорӣ имон 8. ибни аббос радиаллоҳу анҳ ривоят мекунад вақте ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба мадина ҳиҷрат мекунанд, рӯзи ашура рӯзагирии яҳудиҳоро мефаҳмад. сабаби рӯзагиро пурсон мешаванд. яҳудиҳо ҷавоб медиҳанд ки рӯзи бузургест. дар ин рӯз аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу ҳазрати мусо алайҳиссаломро ба қавмаш наҷот дод. ҳазрати мусо алайҳиссалом барои шукр рӯза гирифт. мо низ ба хотири он рӯз рӯза мегирем. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд:
ما با موسی علیه السلام از شما دیده هم نزدیکتر و هم اولادتریم. از آن روز هم خودش صلی الله علیه و سلم روزه گرفت و هم به دیگران توصیه داد. مسلم سیم 127. پس ما را هم می باید که تولد رسول الله صلی الله علیه و سلم را گرامی داریم، قرآن خوانی کنیم و زندگی نامه اش را ورق زنیم و صدقه دهیم و روزه گیریم. امام سیوطی فرموده است در روز مولود مردم جمع شده قرآن و حیات رسول الله صلی الله علیه و سلم را خوانند. البته که ثواب بزرگ است. در این جشن احترام از تشریف آوردن حضرت محمد صلی الله علیه و سلم می باشد. این عمل ثواب زیاد می آورد. سیوطی الخویل الفتاوی 1272. بله دوستان عزیز، ما هم تولد رسول الله صلی الله علیه و سلم را گرامی داریم، قرآن خوانی کنیم و زندگی نامه اش را ورق زنیم و صدقه دهیم و روزه گیریم. محمد یا رسول الله، محمد یا حبیب الله. خوب بینندگان عزیز، یک چیز دیگر رو برای شما پیشنهاد میکنم. روز پنجشنبه برای روزه گرفتن بهترین روز است. کدامی که زورش میرسد و حرکت کند که روز پنجشنبه روزه گیرد. و این نوار ما به پایان رسید. در آخر به تمام مسلمانان روی عالم، همه مسلمانان را به روز تولد پیغمبرمان بار دیگر مبارکباد میگویم.